Салому алайкум дӯстон. Паплинои доинг бисёр клиентҳо паплинои доинг мепурсанд. Бо диққат тамошо кунед. Либосшон 6 сомона. Ай ду либос боло доставка мекунед. Доставка дохили Душанбе ай 10 сом то 20 сомона. Дӯстон бо диққат тамошо кунед. Паплинои ҳамаш паплинои 3 метр тевра, бараш тақрибан 1 метр 45 сантиметр. Беҳад материалшон материали ғафсан ягон та ино тунук нест. Бисёре мепурсанд ки материалҳои доинг тунук не тунук нест, ино ҳамаш ғафса. Касоне ки 10 либос мегирад 500 сомон. 10 либоса 50, касе ки 20 либос мегирад 20 либоса 45 метем. Доставка ба ҳама ҷоро дорем. Дохили Душанберам доставка дорем. Ай Душанбе берунам доставка дорем. Россиярам доставка мекунем. Кас за кас кардане номерои телефон дар таги видео пурра нависагем. Дӯстон лайк подписатор фаромӯш накунем. Ай шумо фақат як лайк меравад. YouTube, Instagram, Facebook, TikTok дастгирӣ кунед лайк то дигарро бинанд ба дӯстотон равон кунед видеоро. Пешакӣ ҳаматон дар раҳмат.